салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯзаи ма ҳаст комбахту материалҳои қимати новинкаи аҷоибот хушрӯ омадай. Ҳозир ман шуморо духтаро нишон метиҳам. Як лавсар када. Ани материала диден духтаро чӣ хел хушрӯай. Балхаш тоза духтаро, фиолетиш баланда, телефонда пласт омадай. Наршам беҳад арзонда расветка дошта мондаги 850 сомони духтаро. Ина каса харидорай. Ма рақамҳои савдогара духтаро хушрӯма дар экран мемонам. Маълумоти пра духтаро айхчон бигирен. Намеша ки як нархҳоиро ҳамаша аден бугум тоис. Рақамҳои савдогара мемонам духтаро, маълумоти праро айхчон бигирен духтаро. Суроға духтаро, бозори Корвон, дуюм дарвозаи тарафи пажарка. Чанду магазин? Магазини 13 духтарако. Не комбахтора бинен чӣ хушро да ҳама ҷо ҳамё 850 сомон духтаро. Дар ин магазин боша 650 сомон. 650 сомон 3 метр духтаро. Иё духтаро инем иёро бечихол пушида мешава духтаро. Диден? Аҷоибот хушрӯан. Ина. Не ёш ба духтаро чихол қати пушида намешавад. Ёш кам тарак ваяй. Чихол мекунӣ да, хулас кам тарак тунук таракай духтарако. Каса харидора метонем ба рақамҳои савдогар занг занен. Маълумоти прара айхчон бигирен. Диден ҳамашон материалҳои қиматӣ фасонанд. Духтарако, материалҳои боӣ гуфтива гапо сарояндо ки пушанд знаменити мешавад. Материалҳои закия омадай, нигоҳ кунен. Да ҳама ҷо 1500 сомона духтаро. Дар ин магазин бори хичон ки ҳастай 1100 сомона духтарако. Нархи донашон оптун гирем бо ёра як арзон мекунан. Маънои оптун нест духтарако 5-6 баробар арзон шавад. 50 сомон, 30 сомон, 20 сомон разница мекунад ай нархи оптови духтаро. Ани ёшам хай хулоса нархошон ай савдогар мепурсен. Дидем бори новинка инем 1100 сомон. Нархи ишбо дигар ай духтарако. Дидем беҳади бадборои новинка хушрӯ балхошон духтаро алманала иёра духтарако. Духтарако, металлико омадагиай иёрам аҷоибот фасони бори хеле гуфтивая гапо беҳад новинка ҳай арӯсона барое ки бо модарое ки тӯй доран хичонда мегиранд. Ина духтаро да ҳама ҷо 1500 дар магазин духтаро 1100 сомоне бо ячи арзон мекунанд духтаро. Металликай духтарако. Качество бомба духтаро. Ёра мешуви духтаро, ягон чи намешавад. Саравал мо киртои қиматиёро духтаро кам мешуем. Ира ҳама медонанд. Ба шуем ягон чи намешавад. Бо даст мешуем. Эҳтиёт қати духтаро хеле хушрӯан. Ягон чи намешаванд. Ҳамхе. Сангошон духтаро сангои бақватай намерезан. Заводской. 3 метр 1100 сомон. Ни глянс ипекошон бинед духтаро чӣ хушрӯакай. Гиам бори новинка ай духтаро. Ини металликошон бинед духтаро нархҳои ба хел майваяш фарқ мекунад. Нигоҳ кунед чӣ фасон. 4 та расветка дора.